ҳамчунин ҳаҷми ҳадди аққали музди меҳнат перевод накунед. илтимос, мо забони русӣ медонем. Яъне ки коллеҷ хондан маълумоти олӣ нестай. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. ҳатман дар видео лайк мондана фаромӯш накунед ва баъдан ба саволҳои худтон ҷавоб мегиред. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гуфт: маошу нафақа ва идорапулӣ зиёд карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон супориш дод ки аз 1 сентябри соли 2025 маошу нафақа ва идорапулӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд карда шавад. аз ҷумла маоши кормандони муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумии соҳаи маориф 30% зиёд карда шавад. маоши дигар кормандони муассисаҳои соҳаи маориф, илм, фарҳанг, тандурустӣ, соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, мақомоти ҳокимияти давлатӣ ва дигар муассисаҳои бюҷетӣ ва стипендия ё идорапулиҳо 20% зиёд карда шавад. музди меҳнати кормандони ҳифзи ҳуқуқ, ҳарбиён ва дигар кормандони мақомот ё қудратӣ 20% зиёд карда мешавад. нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ ва иловапулӣ 10% зиёд карда мешавад. ҳамчунин ҳаҷми ҳадди аққали музди меҳнат барои тамоми соҳаҳо ба андозаи 1000 сомонӣ муқаррар карда шавад. аз 1 сентябри соли 2025 ҳамин чизое ки мо гуфтем бо супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зиёд карда мешаванд. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо границаи Қазоқистон сафар кардан бихоҳед, агар ҳуҷҷаттотонам тамом шудагирам бошад ё барои перескат кардан бихоҳед ки бирен ба Қазоқистон, номерошон меброя, занг бизанед, ҳатман айноми ма гап занед, одамои боваринок мебошанд. рамазон нависонда: ассалому алайкум акаҷон, дар бораи въезд ҳуй шидан ягон гап нест, раҳмати калон. не, мутаассифона дар ин бора ягон информатсияи нав нест ҳозира шуда. як нафари дигар нависондае ки салом, сози тенҷи Сорбон аблава буд шид чӣ ба ин қадар савол метан. хай баъзе нафарҳое ҳастанд ки видеоҳои пештараи моро мумкин тамошо кардагӣ нестанд, ба ҳамин хотир саволҳои такрорӣ ҳар рӯз ҳастанд, ба хотире ки ҳаррӯза обуначиҳои нав ҳаст дар канал. Миршакаров нависондае: акаи Сорбон, ҳамин осиҳои Русияра перевод накунед. илтимос, мо забони русӣ медонем. шумо забони русӣ медонед, шумо хуб мефаҳмед, баъзе нафаре ҳастае ки намефаҳмад ва мо барои ҳамон нафарҳо видео мекунем, пешкаш мегардонем. агар ки шумо бидонед ин чизора, хубиш тамошо накунед видеои мора, беҳтарин мешавад. Рустам нависондае: ака ассалому алайкум, ман дар Москва коллеҷ хондаистам, официально метавонам баъди коллеҷ ба основанияи диплом паспорт получат кунам. дар Федератсияи Русия муқаррар шидагӣ ҳастае ки ҳар касе ки маълумоти олӣ мегирад, яъне ки коллеҷ хондан маълумоти олӣ нестай ва ин основания шида наметавонад. Киром нависондае: ассалому алайкум Сорбон, ҳамин қонуне ки дар бораи кӯдакони муҳоҷир баромадааст, оё ба шаҳрвандоне ки шаҳрвандии Русияро доранд, дар онҳорам дахл дорад? не, нафарҳое ки бешаҳрвандии Русия ҳастанд дар Федератсияи Русия ба ана ҳамон касҳо тааллуқ дорад. тамом. Файзиев нависондае: акаи Сорбон, аввало ассалому алайкум. мегӯянд ки агар як сол дар як ҷо қонунӣ кор кунӣ, дар Русия пули 12 моҳ супоридаи патентро баргардонида медиҳанд. дар бораи ҳамин каме маълумот медодед. пешакӣ раҳмати калон. мо ин информатсияҳоро камтарак пурратар ҷамъоварӣ кунем. мо шунидагӣ ҳастем, мақсад ин чиза ки вақте ки официални кор мекунӣ, пули патенти супоридагита метавонӣ ки чанд фоизеша бозпас бигирӣ ва як аниқу дақиқ мекунем, информатсияи даставерне ки ҷамъоварӣ кардем, худо хоҳад ба видеои алоҳида мекунем, ҳамаша мефаҳмонем ки чӣ роҳҳо дорад. Қурбонов нависондае: ассалому алайкум ака, ман патент дорам, трудовой надорам. барои кори мо официалӣ нест. патенти ман сӯхтагӣ бошад ё ин ки не? метавонӣ патента проверка бикунӣ як бор. ба хотире ки трудовой надошта бошед, ба МВД агар уведомлӣ накарда бошед, имконият ҳастае ки аннулировать кунанд. Сабр нависондае: ассалому алайкум акаи Сорбон, барои регистратсия проверка кардан, ягон бародар боша номероша навис. ҳозир бисёр регистратсияи фалшивӣ мекунанд. важнияй МВД мерим мегиранд, бо штраф мекунанд. не, мутаассифона мо надорем хеле бародаре ки проверкаи регистратсия куна. ин бениҳоят як чизи нозукай. ба ҳамин хотир агар ки ҷойҳое ки ҳастаи маи документи корхонаҳо, мисол дар Федератсияи Русия, ҳамонҷода проверка кунед, ин барои дилпирии худтон мебошад.
як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум ака, саволи ман ҳамин аст. шаҳрвандони тоҷике ки шаҳрвандии русияро доранд, аз фарзандонашон премия мегирифтанд манъ шудааст. нафарҳое ки танҳо барои ҳамон премия гирифтан ба Россия сафар мекунанду времени меистанд ва баъди ба дунё омадани фарзанд бо абрат намебиёянд, барои ана ҳамин гуна нафарҳо манъ кардагиянд, яъне ки материнский капитал додана манъ карданд. нафарҳое ки постоянн регистратсия дорану доимӣ зиндагонӣ мекунанд дар Федератсияи Русия, ҳозир премия ва материнский капитал бигем, ба ана ҳамон касҳо дода мешавад. Тамом. Дӯстов нависондай: салом акаи Сорбон, ҳамин трудовой договор накунед, патент аннулировад мешавад. Ростай ака? бале, тибқи тағйиротҳое ки 7 январи соли 2024 шудагӣ буд, гуфта буданд ки ҳар касе ки трудовой договор бо патент уведомления равона мекунад, патент мутаассифона аннулировад карда мешавад. ба ҳамин хотир дар ин ҷиҳат бо эҳтиёт бошед ки чунки вақти патент аннулировад шавад, дигар шумо то муддати 1 сол наметавонед ки патент бигиред. ҳуҷҷат спорен агар отказ омадан мегирад. бародарони азиз ва гироми қадр, савол бошад дар комментария бинависонед. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.